دوستانی عزیز در اینجا ما خانه بگونم اومدیم. تری سیسترشکی تجیچکی نام کانالش خانه امنا اومدیم. یکم برای با маршрутка خونهشون اومدم. هم قرار دوره باور کن 1.5 ساعت راه. هوا با گویم ساعت 8 بگه های. اکم ما گفتی خودم بگه. با گفتی خودم که بگه اومدم در ساقینی هم خیلی گرم بودیم. کودکا یک نمود غم دادن که باور کنی. первый последний раз اومدگیم با автобус با маршрутка да маршрутка кати اومدیم. اینجا همه частные домой, коттеджный поселок طرفой ваяй русский поле. Одамой тумин будагио мумкин донан. Я алул булула бини. جشدار دارن. اگه کلپشه و خیلی سر میشه. کلپشه و هم چی سر میشه که گرمی. ای خدا. مونده 1000 ساله شدیم هم بیفاره شدیم. نازیه подруга. Вот еще подруга пришла. Салом на катишку. Назия. Ой, огород. Будет заменяют, когда огород-то. Давай, снимай. Да, чайма. Все. Assalomu alaykum. چیکار داری؟ این بچه من خدا داده امبر گرفته به امبر خوک گرفته سر رسیانده آخه لپتکه گیر آخه بله کدمه نگیر امبر گرفته به امبر خوک گرفته سر که بوی زمین بو عجیبات هیا بوی زمین میزند خیلی یک عجیبات چوسته دمی زمین کلامش دیکی هستیم در قشلق سرانو بو همین ردنای بو صد اگر در همین لوکس کوارتیر از این نکنیم بو همین هر شد کشولی زمین میشده و امبر کتی ها گفته ها давай играй иди там на ё اینجا همجا بازی کن امبر دست ببینه ما سیبو گل کده نمیای رو پرو خونه زنی هوارتون Ты чего кадеси? Моя каджо мебари? Ина давжа ҳама каса шашлик кадеса. Ха, Надир? Имар, ой. Имара мега слизай давай. Баҷои брафте. Ҳама чида слизай мега. Даромаданам, фуромаданам, бромаданам. Даҷа шашлик кадесана. Ҳама гудак чудак. دوستانی عزیز در اینجا ما در آمدیم خانه تا تاریک نشید گویم ندر آمدیم خانه هوا به نهایت سلکنی خوشرو دم بیرون شدیم صحبت کردم ششلیک هم تیار شد اکا در آمدیم حاضی سرجمک میشینیم گویم خوراک شام میخوریم اکا ششلیک با مزه میخوریم بعد سفر به طرف های خانه میکنیم انشاءالله این در سخون ایدونه حولای سیاک سفیده انشالله که میچشیم خدا با ایدوی دیگه هم رسونمونم خیلی سرجمع کنه دوستانی عزیز ما در جا خانه رفتیم بینین تاریک شده اوجه
берун. Шаб шава ҳамин ҳаво камтар салқин мешава. Наздики хона растем, пеши ин видео. Ин тарафҳои солнечни даем, гӯем ай солнечни камтар устар. Ин видео баъди вай уже домои амин вай нови Патрушова домои навай. Инам хеле рафтестем акумо бениҳоят ҳаво салқини хушрӯ бе хонаи заминӣ боша, як кроват бошад, болошда шини гӯем берда хорави амхе тобистон да Тоҷикистон амхел берда хо мерафтем ҳамон вақто уже даётам омадеста. Рости гап ҳар сол мо Тоҷикистон мерафтем, ини 2020 нарафта будам. Карантин вай буд бо инаи гӯем 2021. Ҳол намедонам кай как дар насиб боша, кай как равем, беҳад ёд кардам. Очам шудам ҳар рӯз телефон мекунанд. Кайда омадание гуфта вай мекунанд. Иншоаллоҳ хай дар насиб тақдир боша мерем ҳамин сол, агар набоша ҳечи. И дафъа ак мегум дар тарафҳои гӯем салқини тирамоҳо даравем ки беҳад гармида кӯдако азоб мекашанд. Дар ҳамин 28-30 градуси ҳамин гӯем Россия тоқат накардестем. Оли ку Тоҷикистона гармиш. Соат мо да нимтакам ягай наомо хона рафтаст. наомо хона мерем. Нозия рафтем хона. Ино бо мега рафтем мороженое. Иш площадка, иш мороженое. Рафтем. Ай шаш, соат 1-6 хона мерем. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. имрӯз мода 17 число ай оли смс омад ки да почта амон дарсахони заказ кардагим омадай. ҳамҷа рафтестем, намедонам озику рафта бинем омадай наомадай. ай рӯзи 2 числа, ина имрӯз 17 шид, аку дарсахона мерам мегирам. кӯли намедонам бо ани хас омадай наомадай. Рафтестем қади кӯдако ҳамқа ҳаво гарм. ҳоли борон борид, як соат 1-ним соат пеш борон борид. бинен ай гармиша сразу ҳама ҷо қоқ шид. бо намегӯ ки борон борид, агани ҳам хеле борони гӯем тез борид ки беҳад борон сахт борид. алафо бинен чӣ хел боромада дарахтаҳо масоз шуда инҷа. нодир бур рафт инҷа расид. хурсанд шудем ки борон борид, ҳаво салқин шид. бо ҳам хе гарм, ҳам якбора дамо пуштаги ҳаво. гуфтам хай майли бироем рафта як гирифта биём прогулка карда. то вая хеле салқин мешад, да пеши хона, да площадка пеши хона бозӣ мекунанд кӯдако. бинед чӣ хел савза хушрӯ инҷа. борон борид, об инҷа камтар бисёр шид. обош да гарми қоқ шудаги буд. рафтем ки инаҳа бин рағобиёя. нозия уфти дадар рафту ай боромада рафтеста, вали камтар бина ки мо нестем меиста. ахир ба қабшон кардем. уткиёя рафтем ва моя кофтеста. ҳарчи ҳам ҷои руфта, ҳам ҷои ҷазир буд ки руфта тоза кардиян. чангам хел чанг ҷамъ шудаги буд. мусор ҳама чи жарка бачам руфта тоза кардиян. мекунам қадруни мост гармай. ой
Sarti, Noziye sarti do darta. Mai kaş mi kapay kafoş. Kinar oldu. Пасеткамуна гирифтем духтаро. Алда медонам я майда, буда хело магам калонай. Хона бре мекшемша. Иди бьё. Рафтем. Ана мерим площадка мерим. Ёра мебарам орда площадка бозӣ мекунан. Баъд пешай хона дромадан як магазин мегироем. Вай мекунем. Айна парашока як майда чайда гирифтан дар кор. Рафтем. Пема люкс тамом шудаги ай Нодир. Ҳамхе хулиганай. Рафтем. Нодир рафтем. Нема бигирим бурам. Дӯстони азиз, ма дарсахона кушодам, ҳозир мехоҳам шумода нишон диҳам. Рости гап даҳамуҷа даблои столча дидам тоқат накард кушодам, я бор дидам шаки ба назар майда то майда набоша бо сразу бинависимша сои бошда ки мақсад дарсахона майда агар майда боша кушодам шаки фикрам ки размери буштаги май ҳозир мекушам даблои стол мепартам вайш мекунем мебинем ку мешава намешава нақс вайш печонда гишаед ки майда тофта назару хел кардам ки стол намешава бием размери майдаро кардам ё падзакас тайёр мешава ба размери бием вай ман размери стол гуфтам ки 2 метрае ба ҳамин размери ҳами тайёр кардам ҳозир мекушам ҳозир бо нишонтон медиҳам ку чӣ хел меиста навақу ай берун омадем вай ҳаво аур хеле кӯдако бозӣ кардан дадаш омад ба зур баъд Нодира гирифта дуровард ҳозир дадаш қати Нодир ҳардушон моика рафтан гӯшима тенчиди гуфтам тез вай мекунам ина я бор кушода мебинам чӣ хеле баъд ягом чи бегата тайёр мекунам иншаллоҳ шавҳарам рӯза гирифтестанд вода палитрина бароям бегата ягом чӣ кунам мегум кӯдако да абитида камтар ширбиринҷ кадаги будам чон қарби абед мехезанд то ясус перекус мекунан абед мешава ширбиринҷ он кардам аз яка бегата ягом авқот мекардам ҳозир кушода бинем ку ҳамин размер боша ина духтаро дарсахона кушодам ҳамхел болош гӯем клёнка ҳамхел прозрачния ман худам ҳамхел заказ кардам ки болои гӯем стола хушрӯгишавай накунад маҳкам накунад худаш ҳамхел болош хушрӯ маъқул омада ҳамин вай рисунки версачи байн ҳамхели нежни як кружавои вай дошта лент вай кати ранги симзадаги вори чӣ вори ҳамхел суратша дидам ҳамира маъқул кардам гуфтам ҳамира бидӯзем ин ҳамхел гирд ба гирд бин даставкаш кати мада 4000 ғалдид ҳамин скатирт ба фикрима ки 4000 дана меарзад барои ки ҳамхел клёнка аёхи бухай шумо баҳотиен 4000 да меарзад намеарзад 4000 рубл серано агар дарсахони вай гирӣ ягом хел дарсахони турецки обромада хеле велюривия дарсахони вай ай тагаш парафтан дар ай болош парафтан дар корам хел клёнка ҳам хеле клёнкаи прозрачни ҳам кофтам дар митумен наёфтам рости гап ягом кас хай ай митумен духтаро бошан агар ки ягом ҷо дида бошен нависен илтимос ягомта гирифтан дар кор серано ма дарсахони бо якта фасон мегирам аю сени мазарои хеле латтагӣ бай болош ҳамхе гӯем клёнкаи прозрачни мепартом ҳамхел калони хушрӯ буда назар майда тофт не калони хушрӯ буда инам хеле салфеткаҳои барои сервировка ман мондам дар таги клёнка
ам хел бояд истаки гӯем ин якташ инҷа бинед камтарак ҷазир шиде рӯзи ид инҷа маълум нестай камтаракш ам хел ҷазир шиде датаи килёнка боша нағзаки килёнкаро тоза мекунӣ гӯем вай ҳам стол ҷазир намеша ҳам ними салфеткаҳои барои сервировка ам хел хушрӯ меиста гӯем ису усу вай намешава ҳар тараф намеғиҷа гӯем дар таги килёнка хушрӯак меиста инам хел аз як мерем ягон чи тайёр мекунем барои бека иншоаллоҳ ира намедонам ки дар сахонам хел беста ё ҷамъш кунума кӯдако ҷазир мекарда бошам нами ваёша накананд мегум бо бачаам аку камтар хулиганки аст метарсам да и столо ман фақат маҳкамаш мекунам ози кушодагишум 2 метрш кушодам ки ябор бубинам ку чи хелай фақат маҳкамаш мекунам гӯем як 60 меиста барои ки мо хумон камим ҳами майдаак муда басай ин тарафаш нодир нест ҳама ҷо тишина неки ҳама ҷо бардакай пакетоя обурта мекунӣ ин пакетоя миваям кушодагим оз як ҷамъ гир мекунам теси зарфаи аққуд мешам ки оз ядам дава ё миёянд мои кашона шида дӯстони азиз дар ҷама камтар шӯрбо кардам нон майда кардам ами идам кулча мондаги рости гап сахт шида салат кардам помидор бодаринг зеленам ам бисёр гирифтагӣ будем мондай вазир авқота мекашам табақда авқоти ман тайёр шид деҳқони шавем ки вайрон нашава дӯстони азиз хӯроки шумо тайёр шид хеле хомшӯрбо дар табақ ин чизое ки камтар зиёдӣ кардагӣ буда ит ҳамин ҳамаша бarbардам камтар торту чакчаку хурмо барои рӯзафзоӣ инҷа ҳам салати кардагим инҷа мево вайрон шидистан банано сиёҳ шидан уже халденда об мондагӣ будам хел бер набинед ҳама ҷо кушода мондем ки вайша салқин шава кадоми худеса боша иштирои таом дӯстони азиз ба ман низ ҳамчунин до ҳаминҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам дӯстони азиз то видеои оянда худо нигаҳбонатон